Салом, модар, салом, модар, бароят эҳтиром, модар. Ҳама он сахтиҳо бигзашт, ба пешвозам баро, модар. Туи танҳо умеди ман, туи роҳи сафеди ман. Расид вақти дуогӯӣ, дуоям кун, дуо, модар. Расид вақти дуогӯӣ, дуоям кун, дуо, модар. Саҳар баъди намози бом додам, ба даргоҳи Худо зорӣ намудам. Саҳар баъди намози бом додам, ба даргоҳи Худо зорӣ намудам. Худо. Ассалому алайкум, салом ва дуруд, мухлисони азиз, бинандаҳои азизи мо. Имрӯз табрикоти онлайни мо аз шаҳри Самарқанди қандманд равона аст ба суроғаи худ, ба шаҳри Исроил, барои табрик ва таҳният намудани ҷашни зодрӯзи модари меҳрабон, модаре ки тӯли 5 солҳо, зиёда аз 5 сол дар мусофират барои равнақ ва ривоҷёбии фарзанди азиз, барои хушбахт гардонидани ҷигарбандонашон меҳнат карда истодаанд. Барои Мавлудоитӣ, ки ин рӯз, ин шом ҷашни зодрӯз, мелоди худро ҷашн гирифта истодаанд. Имрӯз, Мавлудоитӣ, шуморо шахсан аз номи оилаатон, аз номи Раҷабоямак, аз номи фарзандон Рустамака, Келинпошо, Муҳаррамойтӣ, аз номи Моигулойтӣ, аз номи Дилшодҷон, Озодабону, аз номи набераҳои азизатон Анора, Баҳодур, Достон, Давлатшоҳ, Наҷмиддин ва Фотимабонии хурдакак сидқан самимона табрик мегӯем. Имрӯз ҷашни зодрӯз доред. Фарзандон мегӯянд, ҳар суханҳоятон аз забони мо барояд. Модарҷони ман, модари меҳрабони ман, дар тӯю тантанаҳо, дар рӯзҳои хурсандӣ, дар он вақте ки дилгир мешавам, ғамгин мешавам, шуморо ёд мекунам. Дар он вақт мехоҳам, ки шумо ҳамроҳи ман бошед. Дар он вақт мехоҳам, ки дар домани шумо сар ниҳаму аз ғаму андӯҳи дунё дур шавам. Лек сад афсӯс, шумо аз мо дур ҳастед. Ёд кардем шуморо. Мана имрӯз ҳам, дар рӯзи зодрӯзатон ҳам дур аз ватан, дур аз ватан ҳастед. Модари меҳрабон, биҷони азиз, шуморо ёд кардем. Дилам хоҳад равам бар кӯи модар, дилам хоҳад равам бар кӯи модар, вуҷудам пур шавад аз бӯи модар. Тамоми рӯи дунёро бидидам, надидам рӯи хуш ҷуз рӯи модар. Модарҷони азиз, зодрӯзатон муборак бошад. Ман мехостам дар ин рӯз каме бошад ҳамроҳи шумо нишинам, оғӯш кунам шуморо, оғӯш кунам, аз он бӯи биҳиштиятон нафас кашам, аз он дастони меҳнатию шарафмандатон бӯса занам, ки барои мо шабу рӯз меҳнат мекунед. Қомати зебои чу гулатонро барои мо фарзандон, барои мо ҷигарбандонатон хам кардед, хам гашта шудед. Ва албатта мо мехостем то дами пирӣ, давлати пириро дида, дар сари мо фарзандон сиҳат саломат гардед ва барои шумо ҳамеша таманниётҳои нек, орзуҳои накӯро ва ҷашни зодрӯзатонро муборакбод мегӯем. Албатта, беҳуда нагуфтаанд: «Модар, ту шеъри беҳтарини ман, ту атри ёсамини ман, ту моҳи нозанини ман, худои дар замини ман». Аё модар, фидоят ман, аё модар, фидоят ман, бимирам ман барои ту, наояд кас ба ҷои ту. Ҳама дунё намеарзад ба гарди хоки пои ту. Аё модар, фидоят ман. Фидои қадамҳои шумо гардем, модарони азиз. Ҷашни зодрӯзатон, мелоди умратонро бори дигар муборакбод мегӯем. Имрӯза ин табрикоти онлайнро аз номи фарзандон, аз номи Рустамака, Муҳаррамойтӣ, Моигулойтӣ, Дилшодҷон, Озодабону, аз номи Анора, Баҳодур, Достон, Давлатшоҳ, Наҷмиддин ва Фотимабонуи азиз қабул кунед. Зодрӯзатон муборак, модари азиз.